дуруд ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо бароятон мегӯяд. Рафтем. рақобати деринтизори Майк Тайсон ва Рой Ҷонсро дидед? Шуморо намедонам, вале ман он тавре интизораш будам нашуд. аммо бояд қоил шуд ки баъди он қадар таваққуфи зиёд ва дар чунин сину сол онҳо 8 раунд рақобат карданд. рақобат аз нигоҳи ман ба ҳамлаҳои пайдарпайи Тайсон оғоз ёфт ва то охир ҳамон хел идома кард. аммо хулосаи доварон натиҷаи рақобати онҳоро мусовӣ нишон дод ки ман, Тайсон, Рой Ҷонс ва миллионҳо тамошобини дигарро ҳайрон сохт. хулас натиҷаи мусовӣ на ба Тайсон ва на ба Рой Ҷонс писанд наёмад. ин буд ки ҳангоми суҳбат бо баранда Тайсон ба сифати эътироз онҷоро тарк кард. ба қавли худамон қаҳр карду рафт. онҳо баъди рақобат дар ин маврид андешаи худро гуфтанд. Тайсон дар ҳузури рақибаш ва назди баранда гуфт ки ман дар ин рақобат ғолиб будам. ин рақобати оддӣ набуд. ҳарчанд мо сари ҳар раунд 2 дақиқагӣ рақобат кардем. хушҳолам ки ман арзанда дар ин 8 раунд рақобат кардам. аммо натиҷаи рақобат ноадолатона ҳал шуд. Рой Ҷонс низ дар навбати худро ғолиб мешуморад ва дар ҷавоб ба гуфтаҳои Тайсон гуфт ки манам аз хулосаи доварон норозиам. чун ин рақобат ба нафъи ман бояд анҷом меёфт. ман ба чанд зарбаҳои Тайсон ки ба тани ман равон мешуд тоқат кардам. аммо баъдан ман ӯро муштборон кардам. ман ғолиб шудам. чӣ хел мусовӣ кардед? қайд кард Рой Ҷонс. хулас дигар натиҷаи онро баргардонида намешавад. ба қавли репсарои машҳури амрикоӣ Снуп Дог, рақобати Тайсону Ҷонс ба оне монанд буд ки ду мӯйсафед дар вақти шашликпазӣ гапҳошон мегурезад ва аз гиребони якдигар мегиранд. тамоми дӯстдорони футбол интизори он буданд ки маҳз Лионел Месси чӣ гуна бо Диего Марадона хайрухуш мекунад. чунки ҳам шуда буд ки бо ин рақам ва бо ин пираҳан ҳам Марадона ва ҳам Месси дар дастаи Newell's Old Boys бозӣ мекарданд. Мессидастони худро бардошт ва ин голи зеборо ба рӯҳи Марадона бахшид. довари бозӣ ба ин нигоҳ накарда ба Месси корди зар нишон дод, чун аз рӯи меъёр ба дар кардани пираҳан дар вақти бозӣ мумкин нест. вале Месси ҳам дар навбати худ аз баҳри корди зард гузашту ба хотири Марадона футболкаашро кашид. ин аст расми мардони майдон. респект. Эден Азар мисле ки дар Реал кадом як ҷодугар сари роҳашро баста бошад. мегӯянд ки дар ноомади кор отала дандон шиканад. Эден Азар дар аввалин осебе гирифтааш дар 36 бозии дастаи Реал иштирок накарда буд. ӯ баъди табобати тӯлонӣ ниҳоятан ба ҳайати асосӣ шомил шуд ва дирӯз дар бозии муқобили Алавес дар як бархурд боз осеб бардошт ва дар қисми аввал бозиро тарк намуд. ҳамун бархурде ки Азар карду осеб бардошт, бовар кунед як мӯйсафеди 70-соларо меафтонданд. гуфти бобои ман бало намезад. аммо гуфтем ку ноомади кор. хулас тақдири Азар ҳамин қадараш маълум ки дар бозии муқобили Шахтиёр дар Лигаи Чемпионҳо бозӣ намекунад. вале ҳоло дар Мадрид ҳама хулосаи табибонро интизоранд. мишмиш аст ки шояд муддати чанд моҳи дигар Азар ба табобат машғул шавад. ба қавли як дӯсти ман ду бори дигар Азар осеб бардорад, ҳамон хел ба нафака равон мекунанд. ягон ғалаба дар 3 бозӣ. ин омори дастаҳои русӣ нест ки дар рақобатҳои аврупоӣ ба миён омад. ин омори дастаи Ювентус дар серия А мебошад. дар 3 бозии серия А ки дастаи Ювентус ғалаба карда натавонист, дар он бозиҳо Криштиану Роналду набуд, иштирок надошт. акнун худатон қазоват кунед ки Роналду барои дастаи Ювентус чӣ қадар муҳим аст. дирӯз дастаи Ювентус яке аз сустарин дастаи чемпионати Италия Беневенторо мағлуб карда натавонист ки инро баъзеҳо дар набуди Роналду медонанд. пеш аз ин дастпарварони Андреа Пирло дар набуди Португалӣ дастаҳои Кротоне ва Веронаро низ мағлуб накарда буданд. ҳамчунин Туриньо дар набуди ӯ дар Лигаи Чемпионҳо аз дастаи Барселона бо ҳисоби 2-0 мағлуб шуда буданд. акнун фаҳмидед ки Роналду дар Ювентус мисли обу ҳаво дар кор аст. ҳамин хабарро хондам, баъд як дӯстам гуфт ки хайр ина мебинем ки Ювентус дар будани Роналду муқобили Барселона чӣ кор мекунад. гапи унам ҷон дорад. Кике Сетьен, собиқ сармураббии дастаи Барселона, бошгоҳи Каталониро ба суд дод. медонед барои чӣ? Сетьен иддао дорад ки дастаи Барс бояд ба сифати ҷубронпулӣ ба ӯ 4 миллион евро пардохт намояд.
гуфта будем ку камбағалро дар болои шутур саг газидааст. дар ҳамин шароити хеле бади даста Кике Сетьен боз аз куҷо пайдо шуд? хулас бино ба иттилои Каталуна радио, адвокати Кике Сетьен бо пешниҳоди аризаи шикоятӣ ба суд муроҷиат кардааст ки фармони Кике Сетьен баъди 1 моҳи истеъфо баромада буд ва дастаи Барс маҷбур аст ки маблағи ҷубронпулиро пардохт намояд. агар ҳамин аризаи шикоятии ҷониби Сетьен ҷон дошта бошад, пас бошгоҳ воқеан маҷбур аст ки ба ӯ 4 миллион евро аз хазинаи холӣ бароварда диҳанд. феълан бошгоҳ дар вартаи муфлисшавӣ аст ва ҳатто маҷбур шуданд ки маоши тамоми футболбозон ва кормандони дигари дастанро кам намоянд. чархи гардунро дидед? як замон Барс ба қавле ба иқауқа пул гап намезад. жозе Маурино, сармураббии дастаи Тоттенхем, ҳамеша бо ҳамон худбоварӣ ва суханҳои аҷиб мавриди диққати ҳамагон аст. ин гуна одамонро дар мо гапзан мегӯянд. гапзане ки воқеан дар гапаш ҷавоб мегӯяд. чизеро мегӯяд мешавад, ба қавли рӯзҳо значит мешавад. нашавад, ба қавли худатро ки кушӣ намешавад. ба ӯ гуфтанд ки шумо имсол муддаии асосӣ дар пойгаи чемпионии премер-лигаи Англия ҳастед. ӯ чӣ ҷавоб додааст? Тоттенхем дар ягон хел пойга иштирок намекунад, чунки мо асп нестем. мо аспи хело хурдем, яъне пони. аспи пониро медонед? ҳо аспҳое ки майдаҳак, гардан ва пойҳои кӯтоҳ доранд ку? Маурино Тоттенхемро ба ҳамон аспи пони монанд кардааст ва гуфтааст ки мо аспи хурдем ва шумо аспҳои калон. байни мову шумо фарқият аз замин то осмон аст. аз ин мо дар ин пойгаи шумо иштирок намекунем, гуфтааст Жозе Маурино. баъд як мухлиси Тоттенхем навиштааст ки мардум, тамом имсол дар премер-лигаи Англия чемпион намешавем. ҳоло ҳамин аспи пони дар садри ҷадвали премер-лигаи Англия аст. нашавад ки Маурино бо ҳамин пони дар ин пойга чемпион шавад? президенти ташкилоти размии UFC умеди мардумро ба баргашти Ҳабиб Нурмагомедов зиёдтар мекунад. ягона нафаре ки ба баргашти Ҳабиб бовар дорад Дэйна Уайт аст. дар дилхор нишасти матбуотӣ аз ӯ пурсиданд ки Ҳабиб меояд? ӯ мегӯяд албатта бармегардад. дирӯз низ ба ӯ ин суолро доданд ва ӯ чунин ҷавоб гуфт: мо рӯзҳои наздик дар Абу-Даби бо ӯ во хоҳем хӯрд. ман бояд рӯзҳои наздик ба Абу-Даби равам ва он ҷо қарор аст бо Ҳабиб дар мавриди баргашташ ҳарф занем. ман боварӣ дорам ки ӯ ба хотири омори 30-0 ба октагон бармегардад. ҳарчанд ӯ дар ин маврид ба ман то ҳол чизе нагуфтааст, иброз намудааст Дэйна Уайт. муҳтарам раиси ҷанг, пула хушрӯтар ваъда додан дар кор, бармегардад. Эдинсон Кавани, футболбозе ки ба ПСЖ дар кор нашуду, ӯро МЮ ба қавле барои рӯзҳои мабодо харида буд, шаби гузашта ҳамаро қоил кард. ӯ дар қисми дуюми бозӣ ба майдон баромад ва кулан бозии МЮ дигар шуд. инро ҳамагон бо чашми сар диданд ки чӣ хел дастаи МЮ аз ҷониби дастаи Саутҳемптон бо ҳисоби 2-0 шикаст мехӯрад. Кавани мисли фариштаи наҷот пайдо шуд. аввал ба Бруно Фернандеш шароит фароҳам овард ки голи нахустро занад, пас он худаш 2 голи дигар заду МЮро аз шикаст наҷот дод. аммо дар партави ҳамин камбеки таърихӣ Кавани худро зери маломати ҷанҷолҳои сиёсӣ андохт. ӯ дар Инстаграм аз муваффақияташ навишт ва зери он як мухлиси африқои табор бо 100 орзуу умедуро табрик кард. аммо дар ҷавоб аз ҷониби Кавани медонед чӣ шунид? Раҳмат сиёҳ. Кавани мухлиси африқои табори худро масхараомез сиёҳ гуфт ки ин гап то Ассотсиатсияи футболи Англия рафт ва қарор аст муқобили Кавани барои ноэҳтиромӣ нисбати сиёҳпӯстон ва нажодпарастӣ парвандаи ҷиноӣ боз шавад. ҳарчанд Кавани ин сухани худро тоза кард, аммо дар мо мегӯянд ку тир аз камон аллакай ҷаҳид. як инсайдер аз дохили бошгоҳи шоҳона нақшаҳои ояндаи дастаи Реалро расонаӣ кард. шояд ин нақшаҳои махфии бошгоҳи гаразмониҳо буд, аммо аллакай дар фазои иттилоотӣ чарх мезанад. хулас тибқи иттилои паҳншуда, дастаи Реал нақша дорад ки соли 2021 бо футболбози фаронсавӣ Килиан Мбаппе шартнома бандад ва соли 2022 бо ситораи навзуҳури футбол Эрлинг Ҳоланд шартнома ба имзо расонад. ҳоло чӣ? ба иттилои ҳоло имкони шартномабандӣ нест. аз як тараф буҳрони шадиди пандемияи COVID-19, аз ҷониби дигар дар солҳои дар боло зикр гардида шартномаи бозигарон бо дастаҳои феълияшон хотима меёбад ва ҳамааш аз рӯи қонун баргузор хоҳад шуд. ба фикри шумо Ҳоланд ва Мбаппе ба Реал меоянд ё на? ҳамлагари 18-солаи дастаи мунтахаби ҷавонони Тоҷикистон ва дастаи Локомотив Помири Душанбе Ислом Зоиров айни ҳол дар дастаи Премер-лигаи Русия Химки қарор дорад.
ислом зоиров қобилияти ҳам дар хати нимҳимоя ва ҳам дар хати ҳуҷум бозӣ карданро дорад. футболбози ҷавони тоҷик ба дастаи Химки то 16 декабр тамрин мекунад. дар сурати бо муваффақият сипарӣ намудани марҳилаи аз назаргузарӣ бо ӯ шартномаи пурра ба имзо расонида мешавад. бояд қайд кунем ки сармураббии Химки собиқ бозингари дастаи мунтахаби Тоҷикистон ва дастаи Помири Душанбе Игор Черевченко мебошад. дастаи Игор Черевченко баъд аз 15 даври мусобиқа дар ҷадвали Премер-лигаи Русия мақоми 12-ро ишғол менамояд. ёддорас мешавад ки Ислом Зоиров дар ҳайати дастаи мунтахаби наврасони Тоҷикистон барандаи медали нуқраи чемпионати Осиё 2018 гардида, инчунин дар чемпионати ҷаҳон 2019 дар Бразилия низ ширкат варзидааст. бо ҳамин муваффақияти бозингари тоҷик барномаи дар шабакаҳои иҷтимоиро ба анҷом мерасонем. то дидор, хайр.